салому алайкум бародаро. Бисёриё гуфтанд ки сим-карта подключа шудагия дар баъзо каналҳои платниш нишон надодистай. ма ба шумо нишон медиҳам ки сим-карта чӣ хел фаҳмем ки ҳамин кор кеса ё не нишон медиҳам. Ба сетоя плата файл медарем, конфиг медарем. Ба кнопкаи кабута мечиқем. Дар пулт кнопкаи кабут ҳаст. кнопкаи кабута зер мекунем. ҳозир подключат мешавад. подключат шуда. бисёрҳо мегӯянд ки ҳамин сим-картаи нахонда сим-картаро хондагиай сим-карта кор кесан мегӯянд. дар асло бисёрош ҳам хел мебарад, аммо сим-карта кор намекунад. ҳозир ма барои шумо нишон медиҳам ки чӣ хел бифаҳмем ки ҳамин сим-карта кор кардеса ё не. ба шумо нишон медиҳам. ба докам медарем. докам дар инҷо ҳаст. дар ҳамин ҷо кнопкаи зарда мечиқем. дар пулт кнопкаи зард ҳаст. кнопкаи зарда зер мекунем. дар инҷо please wait мегӯяд. дар ҳамин ҷо бояд числаи пешинаи базаро барорад. дар баъзе базаҳо числаи пешинаи барораду дар баъзе базаҳои дигар параметр error please check ҳамин гуна мебарояд. ҳоло интизор мешавем. ҳоло аз ман баромад параметр error please check. аз инҷо мефаҳмем ки сим-картаи ман кор кесай. дар баъзе базаҳо числаша мебаровад. ҳоло ай ман параметр errorша баровард. ҳар душта агар ки баромад, аз инҷо мефаҳмем ки сим-карта кор кардеста. агар please wait ҳамин гуна истод, аз инҷо мефаҳмем ки сим-карта ё мегабайт надорад ё ки пул надорад. ҳозир ман ба шумо як чизи дигар нишон медиҳам бародаро. вақте ки ҳамин докам медорем, кнопкаи зарда мечиқем. дар ҳамин ҷо ҳамин хел баромад. дар ҳамаи базаҳо агар ки ҳамин гуна чиз баромад network or server problem please check network ҳамин гуна баромад, сим-карта проблема дорад, сум надорад ё мегабайт надорад. ҳамин гуна нишон медиҳад. вақте ки дидем ки сим-карта кор карда истодааст, баъдан ба sharing медарем. дар баъзе базаҳо сервер навиштагиай. ҳоло дар ин sharing навиштагиай. баъдан поёнда ҳаминҷа статус ҳаст. disconnect ҳозир пакет зарги нестай, пакет хомӯш ҳастай. вақти пакета ки задем ҳамун статус connect мешавад. дар баъзе базаҳо бояд сайдине мешавад. ҳоло дар ин disconnect сервер кор накестай. барои кор кардан бояд connect шавад. агар сим-карта дидем ки кор кесая, сервер disconnect шудааст, шумо метавонед муроҷиат кунед ба модаме ки прошивка зарги аст. ба ҳамон занг занед ва коратонро бояд ҳал кунад.